намояндагӣ гуфтааст, ки музди маош дар минтақаҳо гуногун мебошад. омадам 11 август. метавонам равон илтимос ҷавоб диҳем. Садом бора дар видеоҳо ма гап мезанам. амира ҷои шуғли аҳолӣ. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед. касоеда ки доруҳои гиёҳӣ дар кор бошад, тамошо кунед, ҳатман заказ кунед. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. кор барои муҳоҷирони тоҷик дар Федератсияи Русия. маош чӣ қадар ва кор аз чӣ иборат мебошад? баъди сафари президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ба шаҳри Душанбе якчанд созишномаҳои нав ба имзо расид ва якчанд осониҳои нав барои муҳоҷирон дида мешавад. ба ҳамин хотир ҳамарӯза видеоҳои моро тамошо кунед ва аз хабарҳои нав огоҳ бошед, ки чӣ санаду чӣ созишномаҳову чӣ осониҳо мешавад, ҳамаша пешкаши шумо мегардонем. дар ин бора намояндагии вазорати меҳнат дар Русия муҳоҷирони тоҷикро барои кори боркашонӣ дар Москав ва дигар шаҳру вилоятҳои ин кишвар даъват кардааст. ин ниҳод гуфтааст, ин кор аз ҷониби ширкати логистикӣ пешниҳод шудааст. ба гуфтаи намояндагӣ, ширкат пули хобгоҳ, рафту омад ба кор, либоси корӣ, ба қайдгирӣ, маблағи моҳонаи иҷозатномаи корӣ, яъне ки патент ва либоси кории коргаронро пардохт мекунад. намояндагӣ гуфтааст, ки музди маош дар минтақаҳо гуногун мебошад, яъне ки то 80 000 рублро дар бар мегирад. ҳамчунин барои изофакорӣ боз маблағҳои иловагӣ метиҳанд ғайри 80 000 рубле, ки ҳамин ширкати логистикӣ пардохт мекунад. яъне намояндагии вазорати меҳнат дар Федератсияи Русияе, ки дар шаҳри Москва қарор дорад, барои шаҳрвандои тоҷик хотиррасон карда гуфт, ки касе ки мехоҳад ба кор таъмин кунад, худша нафарҳои бекор метавонанд ки муроҷиат кунанд ба ҳамин намояндагии вазорати меҳнат дар шаҳри Москва ва ба ҷои кор номнавис карда таъмин мекунанд. комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. касое ки границаи Қазоқистон мехоҳанд бе ягон проблема бирен бигзарен, мо тавсия метиҳем ширкати боваринока номерош мебарояд. зангшон мезанед, шуморо границаи Қазоқистон мебаранд ва нархи арзон қатъияй бо. бе ном нависонда. ҳакаи Сорбон салом. сеюм бораи савол метиҳам, ҷавоб наметиҳед. ҷавоб тиҳед. ман 1 сол коллеҷи тиббӣ хондам. баъд ба Россия омадам. баъд 1 сол рафта хонданам ва давом диҳам. маро ба хизмат мебаранд. агар ки шумо академически кардагӣ бошед ва биёед таҳсилтона идома бидиҳед, не намебаранд. агар ки академически кардагӣ набошед, шумо мутаассифона аз донишгоҳ шуморо мегӯем ки хориҷ кардагиян, аллакай донишҷӯ ба ҳисоб намеранед. баъд дар ин ҳолат метавонам ба хизмат даъват мекунам. водии Гургон нависонда. салом Сорбон. мегуфтанд ки мувофиқи қонуни Россия сари ҳар як муҳоҷири тоҷик дар як моҳ чӣ қадар миқдор бо карта ё бо бонк интиқоли пул мумкин аст. чиқале ки медонед, дар системаҳои бонкии Федератсияи Русия низ тағйирот ва иловаҳо ворид кардагӣ буданд. тақрибан ягон 2 моҳ ё 3 моҳ пеш буд ба хаёлам ва дар ин масъала видео карда будем. мо тақрибан то 10 000 иҷозат додагӣ буданд. як нафари дигар нависонда реестрда будам. омадам 11 август. метавонам равон илтимос ҷавоб диҳем. реестр 11 август омадагӣ бошед. мутаассифона шумо дар 4 списка ғалтидагиед ва дигар ҳозир ки рафтен ҳуҷҷат карда наметавонед. як нафари дигар нависондаe ки акаҷон ассалому алайкум. ман якум бор ба Россия рафтаниам. аввал бояд Уфа бурам, баъд сразу Москва рафта бояд патент бисупорам. ягон проблема намешавад. чӣ ба Уфа рафта баъд Москва? пешакӣ раҳмат. аки барои ягон шаҳр ворид шидантон, баъд аз ӯ шаҳр ба дигар шаҳри Россия рафтан, не ягон проблема ва ягон мушкилӣ намешавад. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум Сорбон. мегуфтем ки призов чанд фоиз шид. дар бораи призов худо хоҳад пагаи рӯз дигар видео мекунем ва информатсияи пурраша барои шумо пешкаш карда мерасонем. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум додаҷон. мара 4 бародарам гражданини Россия мебошанд. ман метавонам через акаҳом гражданство бигирам. акаи калоном яъне ки через бародарот гражданство гирифта наметавонем. мақсади гап
гражданство танҳо мешавад ки зан ба воситаи шавҳар бигирад, шавҳар ба воситаи зан бигирад, ё ки фарзандон метавонанд ба воситаи падару модар бигиранд, падару модар ба воситаи фарзандон метавонанд. Ин қадар гап. ҳозир ба воситаи бародароит агар ки падар ё модарат бигирад паспорта, баъд шумо ба Ироқш метавонед. Айхе ба воситаи бародар прямой намешавад, мумкин нест. Як нафари дигар нависондае ки гап чапи дурӯғае. Авфи муҳоҷирон подпис шудагӣ. Хай бигзор баъзеи шумо боз хубтар бидонед, агар видео кунед мардумро муфаҳмонед. ҳомиҷон нависондае. Салому алайкум. Ман аз аэропорт гардонда будам. Проверка кардем, тоза баромад. ФСБ-рам кардем, метавонам равам Москва. Аз ҳама ҷои боваринок садом бора дар видеоҳо ма гап мезанам. Амира ҷои шуғли аҳолӣ, шиноснома ва раводид бурен, ҳамонҷа 100% проверка мекунанд, мегӯям барои шумо. Уҷада тамоми линияҳоро тафтиш мекунанд. Як нафари дигар нависондае. Акаи Сорбон номеротонам монед. Гаптон дорам. Ҳай гап дошта бошед дар ҳамин комментария бинависонед бародар. Ман мехонам чӣ гапе ки ҳастад. Гапи видеоӣ набошад, гап намезанем. Мехонем ҳам хеле тамом бародари азиз. барномаи имрӯза мона биёем ба ҳамин ҷанбаст кунем. Саволотон бошад бинависед дар комментария. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.